падари духтарам умуман суроғ намекунад. бори дигар мубориза набурдед ки ҳамсари нафаре бошед ва зиндагӣ қаб шавед? Будам зиндагӣ аз ӯ зиёдтар ба фикрам ки азоб дидед? бале. ан бисёр мардои худмон ҳамин чиза дар забон мегирад. Вай бева як зарбаи занай ҳо ҳамун зан да сахт мераса ки вақте ӯра бева меган пеши хона ба пеши ҷои кор ма мисол рафта натонистам. Айсоби чӣ? Айсоби ки бепул мондум. Зимистона барфай хнака. Баъд амира да я чанд каса пурсидам ки воқеан ки мо ягон гадоем. Негуфтам. ман аллакай эҳсос кардам ки дарунаша кӯзаи пур аз ғаму дард аст. Блогери и ҳамаи времяй. Времяш меравад. яъне бесояи мард зан наметавонад хушбахт шавад. беҳуда намегӯянд ки мард баракати зан дар зиндагӣ аст. Як каси як чиз меовард намехӯрдан. Мефтам бра партош. ҳамсоя хати умуман рафт омад намекардам. модар зангат мезанад? Бале. хавотир мешавад барояд? Да чувок барфай да чувок ханакай ки хеле нохуном сиёш дави қад нохунои пом. تو درست می هم تو چت بگیر یک جونش زیمن رنجیده‌ای. ассалому алайкум тамошобинони азиз, боз Юсупова Ситора бо пешниҳодҳои нав ба наваш. Каталоги 10 соли 2025 оғоз шид. Компания Faberlic барои он нафароне ки нав кору фаъолиятро оғоз мекунанд чунин тӯҳфаҳои зебо мондагиай. Духи мужской ва женской набор, яъне навибор барои он нафароне ки нав регистратсия мешаванд барои хонаи худшона 1500 вол дар тарафи Россия бошен харидорӣ мекунед. Маҳсулотҳои дар кории хонатона тарафи Тоҷикистон бошен 225 сом монда خریداری میکنین. انامین نبرورا به پول شما توفا میگیرین از طرف کمپانیا. باش ما آشتا برمادن خواهین یا که دیگه شگورا گذاشته توفوهای دیم سیم چهارم پنجم شگ گرفتن خواهین. ماش ما دا کمک میکنیم، اسلوبش هم میفهمونیم. هم توفوها را میگیرین، هم انشالله که در برتون ما ایستاده کمکتون میکنیم که دخود دبروین، یعنی ما آشتا بروین. در مدت کوتاش ما دخونه ششته دنازی فرزنداتون با کاری فبلیک مشغول شده میتونین که بازینه‌های بلند برآمده تا 3-4 هزار هر 21 روز معاش گیرین. مرحمت بنویسین در واتساپ. درود тамошобинони азиз. барномаи мо ном дорад чеҳраи инстаграм. меҳмони барномаи мо яке аз духтароне ки ҳамеша дар топҳои инстаграм чашми шумо меафтад, Закия Закирова. шумо аллакай бо дидани симои ин духтарак аллакай пайвари ӯ кист. ӯ пайваста кӯшиш мекунад ки бо роликҳои намунавӣ ва тарбиявиаш мардумро шод созад. биёед беҳтараш асрори зиндагии ӯро аз забони худаш мешунавем. хуш омадед пеш аз ҳама ба барномаи чеҳраи инстаграм. Закия, мебинам ки шумо дар интернет бисёр духтари бепарво менамоед. Закия, тамошобини мо дӯст медорад вақте дар бораи қаҳрамони барномаи мо ҳама чиро донад. яъне имрӯз мо дар бораи касбу кори шумо медонем, вале дар бораи зиндагии шумо ҳеҷ чиз намедонем. Бале. метавонед ки дар бораи худ каме маълумот диҳед? дар куҷо таваллуд шудаед, дар куҷо таҳсил кардед, дар куҷо кору фаъолият мекунед ва умуман дар зиндагӣ фарзанди чандуми падару модар ҳастед? оё падару модар ҳастанд? Бале аст. ҳамашро қисса кунед. мо дар оила 4 та духтарем, 3 та писар. шумо фарзанди чандум? Ай духтаро кенчики майма, ай бачо кенчики додарам. шумо аз куҷоед? Асли ватан Кулобе. кулоб. куҷоро таҳсил кардед ва имрӯз дар куҷо кору фаъолият мекунед? Кор фаъолият намекунам ростига. фақат машғулияти блогерӣ? Бале. блогерӣ ба шумо нон медиҳад? Ако израшта не. пас дар ин самт шумо чӣ мекӯбед? Баъд ҳамин чиз махқулай. яъне ки дӯст медоред касби худ? Дӯст не або чӣ хел бигӯм ами чӣ қадар ки ма агар бисёр дар хона бишинем ғами ма, ғуссаи ма, фикри ма ҳамаяму мисол набар хидма бой метиҳим да охе. барои ҳамин моқа ҳамин чиз ши хаёли мара дигарсон мекунад. мегӯянд ки дар зиндагӣ пастӣ ҳаст, баландӣ ҳаст, бисёр пастиёра, хубӣ ҳаст, гандагӣ ҳаст, сардӣ ҳаст, рӯшноӣ ҳаст. Бале. дар зиндагии шумо кадомаш минусҳош бисёр буданд ё плюсҳош? не минус. минус. Да. чӣ шумо дар зиндагӣ шикаст хӯрдаед? бисёр. аз чӣ? ай зиндагӣ ай баъзе одамои номард. номард яъне ба кадом маъно? ба он маъное ки ба шумо хиёнат карданд? ака хиёнат ака бисёр хиёнат буд. ман чизе намефаҳмам. яъне ки шумо аз шавҳар ҷудо шудаед ё ин ки аз дӯстдошта? мешавем дар бораи зиндагӣ вообще мо нақл накунем. ба мо гуфтанд ки шумо дар 15-солагиатон шавҳар карда будед. сабаб чӣ буд барвақт? барое ки мо 4 духтар будем, ягон тамон нахонда будем.
мисол ҳамона шавҳар додан. Ман худам то синфи 6 хондам. Баъди 6 мара шавҳар ака шавҳар надан баъди 6 синфи 11 ам не 10 ра тамом кардам ки мада шавҳар 2015. 2015 шавҳар Да. карде. яъне ки дар 17 солагӣ. Бале. Закия шумо гуфта метавонед ки он хонаводае ки шуморо келин карда рафтанд бо домод шинос будед? Не. Риштаи ишқу муҳаббат буд? Не. Ношинос? Нашинос. Аввал мара ҷурӯи акамда фотия кардагӣ буданд. Вай инсони хуб, мисол намозхон, китобхон, Сабаб ҳама чӣ? тарафа. Сабаб ҳамин қачие ки модар вай мисол хеле кор намекард, ягон тайраби ки мисол хай гирифтум. Ҳичи 5 сол зиндагӣ. яъне шумо аз фотия гаштеду ба хонаводаи дигар келин Бале. шудед. Зиндагиятон барои чӣ шикаст хӯрд? Зиндагим дар зиндагӣ биё мақсад нагем тайёр вақтам набудед? чиза. Намехоҳам ҳамин чиза гуфтан. имрӯз шумо муҷаррадед. Бале. бо як фарзанд аз шавҳар ҷудо шудед. Не. Иш секрет. чизе гуфта намехоҳед? Не. мо низ аз ин зиёд намехоҳем, барое ки зиндагии шахсии ҳар як кас барои худаш аст ва мо сархалондану тагу тори уро кофтанро дӯст намедорем. аз ҳамин сабаб ҳар чизе дил буд мо аз шумо пурсидем. Ман намехоҳам мисол чӣ хел бигӯм озиҷа ман чӣ историяро нақл кунам агар шояд ман дар инҷо гирия кунам вай кунам лекин намехоҳам ки ози ӯ зиндагӣ хича дора. Ман намехоҳам зиндагӣ ӯ ба гапи ман вайрон шавад. бале, яъне ки шумо ягон асрори онҳоро медонед ки зиндагии онҳо вайрон мешавад? Бисёр чизо. бигзор ин сир пӯшида монад ва мо аз ин зиёд намехоҳем аз шумо чизе пурсем. Бале. имрӯз чӣ зиндагӣ доред? Зиндагӣ обичный. мақсад бе шавҳар зан метавонад ки аробаи зиндагиро пеш барад? Ака бо шавҳар боша бо хуб дорад. дигар ошиқ нашудед? нафари дигар пайдо нашуд ки шуморо хушбахт кунад? баъде ки ҷудо шудам бад як ним сол мо зиндагӣ доштем. чӣ сабаб шуд? модараш ман ҳайронам ки шумо ба ҳама хотир нақши хуштоманҳоро ончунон золиму ончунон бале ганда мебозед. ҳамин хел аст. имрӯз Закия аз мардҳо мақсад фақати чӣ бевафоӣ дидаед? дубора шавҳар кардан намехоҳед? ман мардора нагор намекунам ака барое ки 5-5 нестай. бале. мисол ман бисёри вақт қади мардом мешинам. бисёри вақт зан маноқати бисёр намешинам. ва дӯстию рафиқии шумо бо мардҳо зиёдтар аст? барои чӣ? барое ки зан метавона ки дар як чизе ки ту нақл мекунӣ ҳамин мобайнтон ягон гап мешава мегиреза гапотон уҷои сири тира фош мекунад. ам мардак ҳама вақт дар дилаш пинҳон мекунад. падару модар аз шикасти бахти шумо зиқ мешаванд? акчпа намешавад конечно. боре дар чашмони падар эҳсос кардаед ки бале аз шикасти бахти шумо ғамгин шуда бошад? бале духтарони интернет вақте ворид мешаванд ва роликҳои худро пешкаш месозанд на ҳар хонавода розӣ мешаванд. дар хонаводаи шумо чӣ хел буд? аввал против будан биё нақл накунем. чӣ шумо мубориза бурдед? ака чӣ хел дилашонро ёфтед? дилашон не мисол чӣ хел бигӯм ака ҳасти моментое ки ами ҳама чиза танҳои қатъи буд мекунем ҳеч кадавар нестай ягон инсон. ман даруни шуморо пур аз дард, чашмони шуморо ҳавзи оби пурдард дида истодам. росташро гӯед, шумо дар зиндагӣ хушбахт нестед? не модар зангат мезанад? бале хавотир мешавад барояд? бале бовар мекунед? ман аллакай эҳсос кардам ки дарунаша кӯзаи пур аз ғаму дард аст ва ӯ наметавонад ки анамон ҳарф ҳеҷое ки дар дилаш омада истодааст гуфта бошад. тамошобинони азиз, дар ҳақиқат барои зан аз ҳама чӣ мегӯянд зарбаи сахттарин ин шикасти бахташ аст. барзами ин ӯ фарзанд дорад ва имрӯз падараш ба фикрам суроғ намекунад. не умуман падари духтарам умуман суроғ намекунад. бори дигар мубориза набурдед ки ҳамсари нафаре бошед ва зиндагӣ қаб шавед? будам зиндагӣ аз ӯ зиёдтар ба фикрам ки азоб дидед? бале
بسیاری بد. این چیزها علاقه شما رو به فکرم شیردلتر کرد، مردانه‌تر کرد. بله. و دیگر شما در همان راهی که میروید مقصد پیش پایتون رو دیده قدم میگذارید. بله. این جسارت و این هوشیاری رو مقصد شما پس از شکستی دو بخت دیدید. بله. اگر دوباره شانس شود همین خطای کردهتون رو تکرار میکنید؟ نه. زکیه تماشابین ما گمان میکند که دختری بی‌پرواترین در دنیا تنها شمایید و هر روز کارتون طرفخانه به طرفخانه گشتن و با دوگانه‌تون چخچخ و شوخی کردن است. نه. ولی درون شما رو آنها فهمیده نمیتوانند، زیرا زندگی شما رو نمیدونند. بله. البته که زندگی مشکل است برای یک دختری که امروز در چشم تماشابین است. برای سیگاب امی طرف خونه نه خیلی چیزا ما اینترس نیست. نمیروید؟ نه. ما همی سیون کنم میرم سیون کنم بود میکنم میگردم خونه میام. تمام. و همون نفرانی که شما رو به همکاری دعوت میکنن در چندین رولیک ها شاهد هم شدیم. چی مناسبت دارن؟ یکم چی؟ من بسیار اهمیت دادم که به دختری که از شوهر جدا شده است نظری بد میکنن و به هر جا تکلیف میکنن. و شما هم این خیلی پیشنهادها میشه؟ خیلی پیشنهاد بسیاره. اکی من قبول نمیکنم. اگر که پیشنهاد کنن چی جواب میدید؟ همون جوابی شما رو میخوام دونیم. بسیار گروپ نگاه میزنم. میگن قطع گپ زدن نمیشه. اگر پس از برنامه ما نفر دیگر پیدا شود و با شما در حقیقت گوید که اویلادور میشود، راضی میشوید؟ بله. با شما بیشتر چی گونه مردم معقول هستند؟ بسیارتر من همه وقتی که من افیر سر میتم یا ایسوسین میکنم بسیار پس پیشگوی من میگن که مثال همین توکای اگر که اگه مونده میافشه مثال شما همین ترکی صحنه میکنین مثال اگه جای خوشبختی بر فکرم که صحنه نیست. البته یعنی که شما اویلا رو در جای اول میدونید. بله. امروز زندگی زکیه از کدام حساب است؟ مقصد که من فکر میکنم که برای یک جا رفتن شما باید آرایشات کنید، لباس خرید، پای افزال خرید. مبلغ از کجا میارید؟ کار میکردم من میاد دموشته بکار. بیاید به پنهانی گپ میزنیم. نفرانی که در منبر ما مهمان شدن گفتن که ما حتی سیب هم میفروختیم، تربوز هم میفروختیم در کوچه ها. مقصد که چیزهایی که نمیفروختیم. اگه عذاب شما مقصد در زندگی شما به چی کارو دست دادید؟ پول یافتید؟ مقصد با همون پول قناعت کردید؟ با یگان چی من دست ندادم شروع خدا یکمش. نه مقصدی من مقصد که تجارت کردید با همون پول یافتید، پول حلال یافتید. من وقتی که بر اومدم هیچ کدوم برای من نبود. من دخترم قطعی بودم، تنها بودم. جای شما که در برنم خور رفتگیم. یکی با جای شما دیگه که مثلا کار کردم. افسان کردم هم کار کردم. پیش خدمت؟ بله پیش خدمت. جای شما دیگه که بپشه گپایی که میزنن در تو سخت میرسه که سخت خم میکنی تو باید کار کنی تو باید پولی که وقتی رفتی پول نیان کبتی همه همون دو با سر تای ده؟ بله یعنی که شما این عذاب رو از سر گذروندید؟ بله من گذروندم شکرانه خدا را میکنم خیلی پیش بدی گذروندم را که با آدم پیدا شد که دوست داشتیم زندگی کردیم یک نیم سال خودم خرابم شدم. یعنی که شما ایشان برای باید. تجارت خود یعنی که بله. مهنت میکردید؟ بله پول کوارتر را خودم میدادم. پروستا قدیما از زندگی داشت. نکاح داشتیم زندگی میکردیم. چی شما رو جدا کرد؟ مادرش. شما نان هم میفروختید؟ اگه نه نان نمیفروختم من. یکی روزش اومدگی که даже همه پیش خونه با پیش جای کار ما مثال رفتن نتونستم. حسابی چی؟ حسابی که به پول موندم. باید کار برم. از میستونه برف خنک. درد ایستادم. چون افطابوز میرفت. افطابوز مشوکه کم بود. بعد میره در چند کس پرسیدم خواهد کنم که ما یکم گدایم. نگفتن. بعد یه بچه همونجا گفت ما که 10 سوم قرض میده. تو بچه کارخونه را برم. یعنی جوش شدگی که شما پول پرسیدید که تو بجای کار بله بله جوش موندگی که در بیرون خواه کردگیم. چی ما مثال چخیل بگم یکم بار که من اکما نمیگم در جای پوگزت در نقل نمیکنم که ما چند گودک دارم میسوسی و شما مثال دخل نداره. و آدمی که به زندگی من میبید من میتونم که تنها با او بگم. بله. مثال من هم فکری اوس نمیکردم هم فکری ایسنش میکردم چه کنم یکی کار میکردم از ساعتی 9 میبرامدم نیست سحر
соати 12 шаб хона медаромадам. 12 шаб хона медаром ай ҷои кор. Да чуво барф ай да чуво ханакай ки хали нохуном 38 дақиқат нохунои пом. Да чуво баъд аҷолиш ханак буд ки на дахтари шаҳр будам, реки шу кардам, рафтам қишлоқ да шу кардам. Хали қиштомани ма сиримай хе рафт омад ба ҳамсоя надоштанд. Як каси як чиз меовар намехӯрданд. Мефтам бра партош. ҳамсоя хати умуман рафт омад намекарданд. Яки зиндагӣ мекардем. чобак мерафтем, пахтачинӣ мерафтем, мушова мекардем, авқот ҳама да гардани ман. Як келини калон буд, дигим келин ман будам. Раки зиндагӣ омад накард ҷудо шуд. не. Меган ку чизе ки дар насиби тақдирит боша, ҳамун чиз нест. Агар ту 10 сол зиндагӣ кун, агар ҳамун чиз ҷудоӣ боша, ҷудоӣ мешава. мегӯянд ки моргазида аз рисмони аъло метарсад. Бале. агар марди дигаре пайдо шавад, шумо фикр мекунед ки боз ҳам иншон бевафост? Ма ҳамаи мардора як фикр намекунам. Ҳастанд мардои хубаш, ҳастанд мардои бадаш. мегӯянд ки пеши худ муқоиса. яъне шумо аз рӯи ҳавову ҳавас не аз рӯи вақти хуш ба интернет ворид нашудаед ва имрӯз худро муваффақ меҳисобед? шуморо аллакай мешиносам. Бале. барои муваффақ шудани як зан бояд кадом роҳҳоро тай кунем? Ака барои зан ман ҳамин чиза мехоҳам ки бисёр занода мехоҳам. И блогерӣ, и ҳамаи времяй. Времяш меравад. Яке ҷойда ки зиндагия хушбахтияй да як зан я марде ки да баршай ба қадри ҳамун бирасад. яъне бесояи мард зан наметавонад хушбахт шавад. муҳоҷирони азиз, агар айни ҳол моро тамошо доред, мо ба шумо як тавсияи хуб дорем. аҳамият дода бошед, мо муддати дароз аст ки як ширкатро ба шумо тавсия медем. ширкати Баха метавонад ки барои документҳои шуморо тахт намудан шуморо ба граница бурда бо сари баланд ба ҷоятон баргардонад. пас бемалол метавонед ки ба Баха муроҷиат кунед. бисёр ҳам ширкати боваринок аст. марҳамат, ширкати боваринок, ширкати Баха. пас чаро дар интернет ман шоҳид гаштам ки духтарҳо ҳастанд, духтарҳое ки мегӯянд ки бешавҳарам, онони даҳонро ёфта метавонем. Мешава ёфта. Ман наёфтум, нахӯрдум, ҳичи нашид. Яке бо шавҳар да барат боша, ҷое бо ки бахт қоматат. беҳуда намегӯянд ки мард баракати зан дар зиндагӣ аст. Агар қурбақачи дора, обрӯ дора. Қурбақачи дора, шу дора охир. ҳамуам мо ҳам шу дошта бошем, бо обрӯем. Як ҷода намештем, намегӯянд ки бева. ҳам бисёр мардои худмон ҳамин чиза дар забон мегирад, вай бева. ҳамин калимаи яке ҳамин бева як зарбаи занай, ҳамун зан да сахт мераса ки вақте ӯра бева меган. ёки як ҷода меран ноҳурматиш мекунанд. И дар чуво одам да сахтай. ман фикр намекунам ки шумо хаб истед. шумо ба фикрам дар ҷояш мешинонед. Не, яка ман хеле тарафи ӯ мард ману ҷанг ва исӯсӣ наметавонам кардан. таваккалш ба худо мегӯям. имрӯз дар интернет мебинем роликҳои шумо зиёд бо блогерони шинохта дар чашм аён аст. аз ҳамкорӣ бо онҳо шодед? ман ҳамин бисёр ғолиб қатӣ кардагӣ бисёрам не ғолиб қатӣ аз 3 видео дорам, 2 дорам, бояд ҳамин семаш ба наздикӣ мебаромад. боз бо киҳо ҳамкорӣ кардед? фави қатӣ ман ҳамин ду одама беҳтарин одама. яъне ки хислату характери худ характершон, хислатшон, ҳурматшон, эҳтиромшон баланд аст. ҳамашон баланд аст. бо муҳайё чӣ гуна мақсад ки забон ёфтед, дугона шудед? муҳайё қатӣ мо як видеои фавик буд, ҳамҷо ҳамсӯҳбат шидагӣ будем. ҳамсӯҳбат ҳам нашида будем. ман корда будам. мара фавикшон зан зан гуфтанд ки сиёнка дорем, зака метонем? ада гуфтам албатта метонам. омадем сиёнка ма кардем ки муҳайё дар онҷа буд. як сиёнка қадим муҳайё мо гузарондем. баъд омадан ҷои коршда моро фуроварданд. мо дигар ҳамдигармонро надидем. баъд зодрӯзи келинчак мешавад ки наво духтарак шодона мешавад, мо дар онҷа вомехӯрем бо ҳамдигар. баъд ҳамин муҳайё ҳамин чиза фикр мекунам, мегӯяд ки биё чемаё бачаҳо қати видео карданда мисол биё ҳамкорӣ кунем. 3 нафар духташем. пешниҳодаш ба шумо маъқул шуд? бале, ба ман маъқул шуд. ва имрӯз шумо ҳамкорӣ оғоз кардед? бале, мо ҳамкорӣ кардем. дар муҳайё чӣ хислатҳоро шумо аксар мушоҳида кардед? бахил аст? муҳайё як характер дорад, беҳад духтари хуб аст, ҳурмат мекунад одама. ҷояш бошад бенастроени бошӣ, чӣ ба бенастроениё мегӯянд? ман идинист аммо
семьяи ҳамода ма нақл кардагим зиндаги ма чӣ тавр кишидагия чӣ кушидагия ҳама ҳамин чиза муҳайёдаву семьяам дадам. дӯсташ медоред? Бале. аз минбари мо метавонед ки як паёми зебо баҳраш фиристед ки дар ҳақиқат духтари дар зиндагӣ дар паҳлӯи шумо қоматаш ҳама вақт рост аст, мақсад дасти шуморо мегирад, намегузорад ки шумо ғамгин бошед. ма худ мавози ба худо ғамгин ҳис намекунам аз вақти қадам одам шинос шудагиам. моро тамошо карда истодааст. чанд ҳарфе бигӯед? Акай ма майдай ховарҷони ма беҳтарин ховарай. Дар ҳамаи чувства, дар ҳамаи проблема қадимае. Ам дарди мае мисол. Чӣ зиқ бошум ӯ мефаҳма, чӣ хирсанг бошум мефаҳма. Лекин як характери вай дорад. Ҳами гиҷои бирай қадид мерава. Ё дар гиҷои боши занг дар гиҷои бихебиё. Рост миёй дар барот хав мерадам болои пой. Ма амура одам мегум ки биё ту ма дар ту бисёр омӯхта нашам. Баъде ки шу мекунӣ ба худо ки наи. албатта. Лекин муҳайё беҳтарин духтари дӯстат медорам. Беҳтарина беҳтариноши. ташаккур. ба худо хоҳад муҳайё меҳмони барномаи мо мешавад ва ана ҳамон муҳаббати шуморо, дӯстдории шуморо исбот мекунад ки шуморо дар ҳақиқат дӯст медорад ё ин ки намедонам. закия шумо фикр накардед ки рӯзе сароянда шавед? симои зебо доред, қадду қомати зебо доред. ма ҳами бисёр одамо мара гуфтан ҳамин чиза вай кадамо дастгирид мекунем. Ма сархам карда наметунам. яъне чӣ хел сархам карда? мисол мехоҳам ҳамаи чиз ба меҳнати худам боша. пеши касе намехоҳед муттаҳам Не. бошед? беҳтарин. ва дар оянда зиндагиро чӣ гуна дидан мехоҳед? касбу кори худро чӣ гуна дидан мехоҳед? ака касбу корум рафтесай озираш да нормални одамо қабул кардагиянд. Ака як хелш дига хел қабул кардагиянд. Ака ҳамаи ора мо як намедонем ку. албатта. кадомиш мисол қадимои мо қадӣ шудаем. кадоме ки нестай. аз суханҳои хайтирҳо намеранҷед? мақсад зиқ ами намешавед? як вақт ма як история кардам, дар зал будам. история кардам, саҳар буд. дар хонаи муҳайёшон будам. ами парвиздевӣ аму сурата гирифта як чизи бемаънӣ кардаиш кара. Чӣ фаҳмиде? гам хел запрос намедорам, ҳамун чизае. мебинем ама хел ма даже амуда ягон матифе надодам, нависонда. ма рост ягам англисиро хонда наметавонам. гуфтам ки тоҷикӣ бинавис. баъд нависон. гуфт диди хита гуфт. гуфтам ово дидам чӣ кор кунам? ягом чӣ кунам гуфтам. хале ма аввал ай сайтам ай историямро удалит кардам ман. баъд гуфт ки хай хита диди аз дигар ҷоҳода мепартам. гирифт вайриш кард. ам хел обши партофташ. баъд хай зиқ нашидам. ба муҳайёро файрод кардам. муҳайёро гуфтам ки муҳайё гуфтам ира бин гуфтам. баъд муҳайё гуфт ки чӣ кор намекуна гуфт ки чорниш кар. ба ман гуфтам блокш кардам. 3-4 рӯз гузашт бо блокаҳои кардам. дидам ки нестай сурат. барои ки маро аҳамият надодам. шояд вай сайти асосии парвиз тв набошад. чунки шояд ман аҳамият додам парвиз тв хеле чизҳоро ба назар бале, меорад. бале. ягон кас барои пул кор кардан мумкин аз номи онҳо кушода бошад. бале. суханҳое ки дар таги наворҳоятон менависанд асабӣ мешавед? не. аҳамият намедиҳед? аввале ки ман блогер шидам, мисоси шидам, мисол аввал аҳамият медодам, бисёр аҳамият медодам ҳамин чиза ки ва чӣ ба мара хеле гуфтаистан, ба ина бас кунам, намекунам, дилмонда мешидам, намекардам. чанд қабар. баъд уже дидам ки ё чизе меган, ман агар гапи ёро гӯш кунам ё ки таи комментарияма гӯш кунам ки чӣ нависондааст, ман пеш рафта наметавонам. ман ба худои на қадифа викшони видео чанда задагиам. мисол ҳамора ман ба пиши умуман таи комментария бурда аҳамият наметавонам. ба фикри шумо бисёриҳо гапи бад менависанд ё хуб? ака бисёрш гапи хубай, бисёрш гапи бадай. леки ҳамин видеое ки мо 3 нафара баровардем келинчико, бисёрш гапҳои хуб буданд. аллакай ман шоҳидам. гапҳои хуб, бисёрш духтаро. мардо қане. дар таи комментар духтарако фақат нависанд. боре нашуд ки ягон навори шумо ҳамун гурӯҳи келинчако ба саратон бало оварда бошад? яъне ки айнан ҳаёти ягон нафарро қисса карда бошед ё нишон дода бошед, ӯ ба шумо нависта бошад? не ман чизе кардам, ай ҳаёти худмон кардем. ҳамин видео ма ягон чиз ба дуздӣ ба фикри ман не, ман дуздиро дар назар надорам. яъне зиндагии шумо як ранги, зиндагии як нафари дига аст ва шумо онро дар публика нишон медиҳед ва ӯ дар шумо менависад ки чаро зиндагии мара ту қисса кардӣ ё нақл кардӣ. не одунам нависонам. хештаборҳо наменависанд? не
ма дидинист як модарам занг мезана қад модарам га мезанам тамом. дигарон че дигарон ака чӣ хел бигум охи ина ака я чиза ида мисол ма ҳоҷи кати ва ё бошум ва ё мара наметавонам хоронда пушонда ё ки фарзанди мара нигоҳ карда наметавонам ҳеҷ вақт барои ҳамоқар мо мисол падарам модарам ҳамихел суҳбат кардем фаҳмондум гуфт худат медонӣ яъне ки ба шумо дуо додан ва шумо дар ҳамин самт озод ҳастед ка ҳама вақт модар чизе аст ки дуо натия агар мегӯян ки чи агар фарзанд бад боша модар дар паҳлӯ модар дар паҳлӯ чи падар чи модар дар паҳлӯ ташаккур ва имрӯз тамошобини мо аллакай пай бурдед ва дарк кардед ки закия зокирова духтаре ки дар интернет ҳама рӯза роликҳояшро тамошо мекунед чӣ зиндагие доштааст ӯ имрӯз тавонист ки ба мо як қисса кунад бидуни ягон пинҳонӣ. Тамошобинони азиз, агар мехоҳед ки мо чунин духтарони фаъоли интернет ба барнома меҳмон кунем, пас дар зери навор нависед исмашонро, ҳатман дар ин минбар меҳмон мешаванд. ва дар охир чӣ пайғом доред ба тамошобини мо? ҳама вақт хирсанд бошанд ки зиндагии хуба ҳар як кадомешонда орзумандам. зиндаву сарбаланд бошед. Ин буд барномаи чеҳраи Инстаграм. меҳмони барномаи мо буданд духтари ҳамеша фаъоли интернет Закия. Тансият бошед.